16 сентябр бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи синои пойтахт маҷмӯаи муосири варзишию фароғатӣ ки аз толори муҳташами варзишии UFC Gym ва академияи футболи Ювентус иборат аст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Маҷмӯаи варзишию фароғатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ раиси шӯрои гурӯҳи ширкатҳои 55 групп Даврон Ҷураев ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа бо харҷи зиёда аз 30 миллион сомонӣ бунёд гардида аз лиҳози имконият ва шароити мусоиди машқу тамрин дар дигар кишварҳои Осиёи марказӣ назир надорад. дар ин маҷмӯа бештар аз 150 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида, тамоми иншоот дар асоси талабот ва дархости фармоишгар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дороб-1 бо усули махсус аз ҷониби мутахассисони ширкати маҳаллии Ородизайн бо назардошти санъати меъмории мардуми ориёӣ, ки дар он гил ва хишт масъолияи асосии бинокорӣ ба ҳисоб мерафт, таҳия ва бунёд карда шудааст. маҷмӯаи варзишию фароғатӣ ки аз 3 ошёна иборат аст, асосан дорои варзишгоҳи болопӯшида бо ҳуҷраҳои либосивазкунӣ барои мардон ва занон, толори машқи бадан бо мағозаи фурӯши маводи ғизоӣ ва молҳои варзишӣ, маркази фароғатӣ бо меҳмонхона ва қаҳвахона, маркази барқароршавӣ бо толорҳои маҳси бадан, саунаҳои хушкутар ва бунгоҳи тиббӣ мебошад. дар маҷмӯа ҳамзамон толори мураббиён, синфхонаҳо, ҳаммом, сартарошхона, ҷои шустушӯи либос, ҳуҷраҳои корӣ ва дигар иншоот ёрирасон мавҷуд буда, дар як вақт дар ин иншооти варзишӣ барои машқу тамрини зиёда аз 300 нафар шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дар маҷмӯа барои таъмини бехатарии мизоҷон технологияи муосир аз қабили камераҳои назоратӣ ва дастгоҳҳои воридшавӣ бо шинохти чеҳра васлу насб гардида, системаи мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати бино низ амал мекунад. зимни боздид аз толори муҳташами варзишии UFC Gym ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ин ҷо завқмандони варзиш сарфи назар аз синну сол метавонанд ба обу тоби бадан, вазнбардорӣ, намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла гӯштини ҷудо, ҷиу-ҷитсуи бразилӣ, бокс, кикбоксинг, йога ва дучархаронӣ машғул шаванд. машғулияти варзишии гурӯҳӣ барои занон ва кӯдакон низ мутобиқ ба талаботу меъёрҳои байналмилалӣ сурат мегиранд. бо мақсади фаъолияти мунтазам ва ҷорӣ намудани усулҳои нави машқу тамрин ба толори варзишии мазкур бо тавсияи федератсияҳои варзишии масъул аз хориҷи кишвар мутахассисони соҳибтаҷриба ҷалб гардида, барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ мураббиён ва мутахассисони ватанӣ ҳамаҷониба омода карда мешаванд. толори варзишӣ бо охирин насли таҷҳизоти баландсифат муҷаҳҳаз карда шуда, беҳтарин фазои машқу тамрин барои мизоҷон фароҳам аст. иншооти мазкур инчунин аз толори тамрини обу тоби бадан ва вазнбардорӣ, минтақаи тамрин барои тобоварии ҷисмонии бадан, ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, толори занона ва минтақаи кӯдакона иборат мебошад. толори занона дорои ҳуҷраҳои машқи бадан, дучархаронӣ ва саунаи хушкутар буда, дар он тамрини инфиродӣ ва гурӯҳӣ бо таҷҳизоти махсус гузаронида мешавад. минтақаи кӯдакона бо назардошти бехатарии саломатӣ пурра бо гилеми варзишии мулоим рӯйпӯш карда шуда, дар он кӯдакон ба намудҳои гуногуни варзиши худмуҳофизатӣ машғул мегарданд. 70% барномаҳои толори варзишӣ ба машқи бадан ва вазнпартоӣ равона гардидааст. маврид ба таъкид аст, ки шабакаи толорҳои варзишии амрикоии UFC Gym соли 2009 таъсис ёфта бо суръат рушд мекунад ва айни замон дар 32 кишвари дунё зиёда аз 150 толори расмии худро дорад. толори варзишӣ лоиҳаи иқтисодии тиҷоратӣ буда, ширкати Дороб-1 соли 2019 ҳуқуқи истифодабарӣ ва фурӯши бренди мазкурро дар Осиёи марказӣ ба даст овардааст. ҳамин тавр ширкат азм дорад, ки ташкил ва фурӯши ҳамин франшизаро дар Қазоқистон ва Узбекистон ба роҳ монад. ҳамзамон то соли 2030 ифтитоҳи боз 30 толори варзишӣ дар давлатҳои ҳамсоя ба нақша гирифта шудааст. лоҳияҳо дар замини атрофи 1 гектар ҷойгир шуда, масоҳати умумии зери сохтмон зиёда аз 10 000 метри мураббаъро ташкил мекунад. лоҳияҳои мо ки ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дороб-1 тааллуқ доранд, лоҳияҳои иқтисодӣ мебошанд, вале ҳар ду лоҳия ҳадафи оммавигардонии варзишро доранд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. UFC Gym лоҳияи бузург аст ва дар Осиёи марказӣ якум толори варзишӣ мебошад, ки бо ҳамин бренд, бо ҳамин франшиза
кушода шуда истодааст. мизоҷон пас аз машқҳо метавонанд аз хизматрасониҳои гуногун аз ҷумла мағзи бадан, физиотерапия, лимфадренаж, ГМС ва дигарҳо истифода баранд. яке аз усули навтарини тамрин ин ГМС мебошад ки имконият медиҳад дар муддати 20 дақиқа машқи 1.5 соатаро гузаронанд. ин технологияи тамрин барои варзишгарон бисёр усули самарабахш буда дар муддати кӯтоҳ мизоҷ ба партофтани вазн ва зебо гардонидани бадан ноил мегардад. сипас пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз шароиту имконияти фароҳамгардида дар академияи Ювентус дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки нахустин мактаби футболи касбии аврупоӣ барои кӯдакон ба ҳисоб меравад, шинос гардида ба иқдоми муассис баҳои баланд доданд. Баландии майдони болопуштаи футболи академия 17, дарозияш 80 ва паҳноияш 40 метрро ташкил дода, айни замон дар миёни майдонҳои болопуштаи академияҳои амалкунандаи Ювентус дар ҷаҳон бузургтарин ба ҳисоб меравад. ҳамзамон дар дохили майдон монитори калон бо баландии 14 метр ва дарозии 7 метр насб гардида дар он рафти тамринҳо ба таври мустақим пахш мегарданд. Системаи равшанидиҳӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати майдон ба стандартҳои сохтмонии Федератсияи байналмилалии футбол ҷавобгӯ мебошад. ин нахустин тарҳе мебошад ки васеъгиаш 40 метр буда бидуни сутун сохта шудааст. бояд қайд намуд ки майдони футбол аз сабзаи сунъии насли сеюм омода гардида, он аз ширкати байналмилалии Сисиграс ки дорои сертификати сифати фифа мебошад харидорӣ шудааст. ҷиҳати дар ҳолати хуб нигоҳ доштани сабзаи майдони футбол техникаи зарурӣ харидорӣ шуда, ҳар рӯз пас аз тамринҳо майдон дубора барқарор карда мешавад. дар ин ҷо имконияти ба 2, 3 ва 4 қисм ҷудо кардани майдон фароҳам буда, дар як вақт 4 гурӯҳ таълимгирандагон зери назорати мураббиёни пуртаҷрибаи ватанӣ ва хориҷӣ метавонанд ба машқу тамрин машғул шаванд. дар майдони футболи академия имконияти баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ миёни бозингарони то 16 сола низ вуҷуд дорад. вақти таълим ва тамрини кӯдакону наврасони аз синни 5 то 16 сола оид ба футбол, тибқи методологияи Ювентус таваҷҷӯҳ ба қобилияти тактикиву техникии усули бозӣ, паҳлӯҳои варзишӣ, равонӣ ва ба рушди ҳамаҷонибаи бозингарон равона мешавад. тибқи қарори роҳбарияти лоиҳа дар ҳар як гурӯҳ 2 ҷой барои кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ҷудо шудаанд ки бо тавсияи мураббиён ва гузаштан аз санҷиш ба тамринҳо ҷалб мешаванд. усули академияи Ювентус ҳам таълим ва ҳам рушди малакаҳои футбол ва омӯзиши тарбиявиро дар бар мегирад. аз ҷанбаи фароғатӣ ва эҷодии бозии футбол сар карда, бозингарон ба фаъолиятҳое ҷалб мешаванд ки ба рушди ҳамаҷонибаи онҳо дар муҳити бехатар нигаронида шудаанд. инчунин ғайр аз тамрин дар майдон барои таълимгирандагони академия дарсҳои назариявӣ оид ба тактика ва дигар паҳлӯҳои футбол дар синфхонаҳои махсус ба роҳ монда мешаванд. бо тавсияи мураббиён ҷиҳати таҳлили машғулият дар дарсҳои назариявӣ тамоми тамринҳои кӯдакону наврасон бо камераҳои мушоҳидавӣ сабт мегардад. дар академия ба рушди ҷисмонии кӯдакону наврасон низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, онҳо дар толори махсус ба машқҳои ҷисмонӣ ва обу тоби бадан ҳам ҷалб карда мешаванд. тибқи маълумот ҳамасола дар шаҳри Турини, Италия, ҷоми ҷаҳон байни академияҳо ташкил мегардад ки беҳтарин таълимгирандагони академияи Ювентус дар шаҳри Душанбе интихоб гардида, метавонанд дар ин мусобиқа иштирок намуда маҳорати худро нишон диҳанд. зимни баргузории ҷоми ҷаҳон миёни дигар академияҳо, намояндагони клуби футболи Ювентус кӯдакону наврасонро назорат карда, дар ҳолати маъқул донистан баъдан онҳоро ба санҷиш ҷиҳати идома додани фаъолияти бозингарӣ дар Аврупо метавонанд даъват кунанд. таъкид гардид ки академияи Ювентус дар шаҳри Душанбе ба ҷуз майдони футбол боз аз синфхона, ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, ҳаммом, саунаи хушк, толори обу тоби бадан, маҷлисгоҳ ва ҷойи назорати волидайн иборат мебошад. ҳамзамон вобаста ба шарту шароите ки академия дорад, корхонаву муассисаҳои давлатӣ ва ширкатҳои хусусӣ дар қисмати бегоҳии рӯз метавонанд тибқи шартнома майдони футболро ба иҷора гиранд. ҳадафи академия он аст ки аз ҳисоби насли наврас футболбозони моҳирро тарбия намуда дар оммавигардонии варзиш ва тарзи ҳаёти солим ва боз ҳам рушд бахшидани футбол дар мамлакат саҳмгузор бошад. мавриди таъкид аст ки клуби футболи касбии Ювентус яке аз қадимтарин ва маъруфтарин бошгоҳҳои ҷаҳон ба ҳисоб рафта дар Аврупо 15 миллион мухлис дорад.
ювентус серҷоизатарин клуби италия буда дар мусобиқаҳои аврупоӣ ҳам ҷоизаҳои зиёдро ба даст овардааст. бошгоҳи ювентус академияи кӯдаконаи футболи худро дошта, он бо барномаҳои махсуси тамринии худ аз дигар академияҳои футбол фарқ мекунад. маҳз бо таҳризии барномаҳои омӯзишӣ аз ҷониби мутахассисони итолиёвӣ, академияи ювентус дар зиёда аз 50 кишвари дунё 65 намояндагии худро дорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати озоду самимӣ бо футболбозони навраси пойтахт изҳор доштанд, ки аз чунин шароити мусоид ҳамаҷониба истифода намуда бештар ба машқу тамрин машғул шаванд ва дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номбардори давлату миллати хеш бошанд. طولی 6 ماه اخیری که من در دوشنبه هستم منتظرم نبودم که چنین کودکانی توجیک سطح بازیشان این گونه بلند است و آن شرایطی که اکادمیای یوونتوس در دوشنبه فراهم آورده است باور دارم که بر رشد فوتبال در کشور سهم خواهد گذاشت و در آینده نزدیک ما فوتبالبازان توجیک را در دسته‌های اروپایی خواهیم دید. Couple of years we're going to see a lot of Tajik name in the European League. устодомон барои ҳар як кас аҳамият медиҳанд ва машқҳои муҳим ба футбол ёд медиҳанд. хеле нағз бозикунӣ туро ба олимпиадаҳо мебаранд ва мисли бозингарони Месси, Роналдо машҳур шуданат мумкин мебошад. дар ошиёнаи сеюми бинои маҷмӯаи варзишию фароғатӣ 30 ҳуҷраи корӣ барои кормандон ва роҳбарияти ширкати холдингии Дороб-1 ҷойгир карда шуда бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. ширкат аз соли 2014 дар самти бунёд ва пешбурди толорҳои варзишӣ кор карда дар ояндаи наздик ташкили боз 150 ҷойи корро ба нақша гирифтааст. ширкати холдингии Дороб-1 дорои аввалин ва ягона шабакаи толорҳои варзишӣ буда, ҳадафи он пешбурди тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш мебошад. ҳамзамон ширкати Дороб-1 дорандаи франшизаи толорҳои варзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон буда, қароргоҳи он дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. бояд қайд кард, ки ширкати мо дорои франшизаи UFC Gym дар тамоми Осиёи марказӣ мебошад ва мо ният дорем тибқи уҳдадориҳои худ дар назди дорандаи франшиза, ки то соли 2030 мо дар минтақа ҳаракат мекунем бо ҷалби соҳибкории давлатҳои Ӯзбекистон ва Қазоқистон зиёда аз 30 варзишгоҳро ба истифода спорем. дар ширкат ба касбият ва рушди ҳамаҷонибаи мураббиён аҳамияти аввалиндараҷа равона мегардад. маҳз ҳамин аст, ки ҳар як мураббӣ қабл аз ба кор қабул шудан як чанд марҳилаи омӯзиш ва курсҳои махсусро гузашта баъдан ба фаъолият мепардозад. ширкат на танҳо дорои толорҳои варзишӣ, балки дар самти хӯрокҳои варзишӣ ва барқароршавии варзишгарон низ фаъолияти назаррас дорад. ширкати холдингии Дороб-1 дар оянда ҷиҳати оммавигардонии варзиш ва таблиғи тарзи ҳаёти солим диққати аввалиндараҷа дода, бо бунёди маҷмӯаҳои варзишии ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд барои тандурустии аҳли ҷомеа шароити боз ҳам беҳтарро фароҳам хоҳад овард. 55 ҷим дар худ толорҳои 55 ҷим Combat, 55 ҷим Aqua, 55 ҷим Ladies ва 55 ҷим Spirit дар бар мегирад. охирин толори ширкат 55 ҷим Combat санаи 3 сентябри соли ҷорӣ ифтитоҳ гардид. тамоми толорҳои варзишии ширкат дорои таҷҳизоти ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ буда, системаи кондитсионер, вентилятсия, оби гарм ва панелҳои аз нерӯи офтоб барқдиҳанда насб гардиданд. дар саҳни бинои маҷмӯаи варзишию фароғатӣ таваққуфгоҳ барои 65 воситаи нақлиёт бунёд гардида, атрофи иншоот чароғон ва бо шинонидани гулу буттаҳои ороишӣ сабзу хуррам карда шудааст.